дар осорхонаи миллии тоҷикистон боз як гӯшаи тамошобоб, як гӯшаи ҷолибу диданӣ пайдо шуд. Ин гӯша имитатсияи тахти сангин аст, ки саҳифаҳои рангини таърихи фарҳангу миллати тоҷикро бозгӯӣ мекунад. Аниқтараш ин гӯша тамошобинонро ба сайри таърих, ба асрҳои 5 то миллод ва 2 миллодӣ мебарад. тахти сангин ёдгории арзишмандест, ки ба давраҳои ҳахоманишиҳо, махдуниҳо ва кушониён асрҳои 5 то миллод ва 2 миллодӣ тааллуқ дошта, бозёфтҳои нодири он бо номи хазинаи Амударё то ба имрӯз мавриди омӯзишу таҳқиқи олимони ҷаҳон қарор доранд. Ин ёдгорӣ дар даврони истиқлоли давлатӣ барои ворид гардидан ба феҳриsti мероси фарҳанги умумиҷаҳонии ЮНЕСКО пешниҳод гардида, моҳи ноябри соли 2021 наминаи Тоҷикистон оид ба 2500-солагии шаҳраки қадимаи тахти сангин ба феҳристи ҷашнвораҳои ЮНЕСКО барои таҷлил дар солҳои 2022-2023 ворид карда шуд. дар робита ба ин дар экспозитсияи осорхонаи миллӣ имитатсияи ёдгории тахти сангин бо фарогирии як давраи муҳими таърихи халқи тоҷик омода гардид. дар маросими ифтитоҳи имитатсияи ёдгории тахти сангин дар осорхонаи миллӣ намояндагони дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, Вазорати фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон, Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон, Комиссияи миллии ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба корҳои ЮНЕСКО, роҳбарият ва омӯзгорону донишҷӯёни донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ иштирок намуданд. зикр шуд, ки мероси таърихиву фарҳангии тоҷикон маҳсули ташаккули ин миллати қадимӣ ба шумор меравад. ҳамин аст, ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, хусусан пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои эҳёи таъриху фарҳанг ва тамаддуни миллати кӯҳанбунёди тоҷик ва муаррифии он дар сатҳи дохилӣ ва арсаи байналмилалӣ таваҷҷӯҳи махсус зоҳир мекунанд. аслан ин тахти сангин номи мардумӣ аст, номи асосияш ин вахшон аст. вахшон яъне маъбади ба бузургдошти руди дойтиё дар Эронвиҷ, яъне ба ҳамин муносибат ин шаҳр обод шудааст ва шаҳр бисёр як шаҳри азим аст, қариб 100 гектар заминро дар бар мегирад ва таърихи қариб 6-7 ҳазор сола дорад. лаҳзаҳое ки мисол дар ҳамин имитатсия омадааст, лаҳзаҳои муборизаи мардуми тоҷик ба муқобили таҷовузгарони юнонӣ, аз он ҷумла қаҳрамонҳои миллии тоҷикона Спитамен, Катан, Авсиён ва ғайра бори аввал кашида шуданд аз ҷониби рассомон ва ба намоӣ гузошта шуданд. ин чизи нав аст. сипас иштирокчиёни чорабинӣ аз имитатсияи тахти сангин, ки дар сатҳи баланд омода шудааст, дидан намуданд. дар даромадгоҳи ин гӯша аз ҷониби ҳунармандон саҳнае аз рӯзгору пайкори аҷдодони миллати тоҷик намоиш дода шуд. тамошои тахти сангин даъват мекунам. марҳамат. сардори шӯъбаи экскурсионӣ ва оммавии осорхонаи миллии Тоҷикистон Фаридун Кенҷаев аввалин тамошобинони гӯшаи навро бо экспонатҳои он, тасвирҳои ҳодисаву воқеаҳои гузаштаи дур шинос намуд. бояд гуфт, ки ифтитоҳи имитатсияи ёдгории тахти сангин дар осорхонаи миллӣ як заминаи мусоид барои шинос шудани қишрҳои гуногуни ҷомеаи кишвар бо таърихи кӯҳани хеш мебошад. ҳамчунин он имкон медиҳад, то меҳмонону сайёҳони хориҷӣ аз саҳми тоҷикон дар тамаддуни ҷаҳонӣ бештар воқиф шаванд. ҳамин гуна дар идомаи чорабинӣ таҳти унвони шаҳраки тахти сангин мероси бостонии халқи тоҷик ҳамоиши илми амалии ҷумҳуриявӣ баргузор шуд, ки дар кори он аз ҷониби гузоришдиҳандагон мавзӯъҳои тахти сангин, маркази динии Орион Вейҷ, ҳифз ва муаррифии тахти сангин дар даврони истиқлол, тахти сангин аз нигоҳи муҳаққиқони то инқилоби рус, баргузории ҳафтиёдҳо дар ёдгории эллинистии тахти сангин дар даврони истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва ғайраҳо пешниҳод гардид.